ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати рӯзи милитсия. муҳтарам кормандон ва хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ, ҷашни касбии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ яъне рӯзи милитсия имсол ба рӯзҳое баробар омад ки мардуми шарафманду сарбаланд ва тамаддунсози тоҷик санаи сарнавиштсози таърихӣ 30-солагии истиқлоли давлатии кишвари азизамонро бо тантана ва бо ифтихор аз ватану ватандорӣ таҷлил намуда дар фазои сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ба хотири рушду тараққиёти Тоҷикистони маҳбубамон содиқона ва софдилона заҳмат кашида истоданд. бо қаноатмандӣ изҳор медорам ки дар шароити сулҳу суботи комил ва бо шукӯҳу шаҳомат баргузор гардидани ҷашни муқаддас натиҷаи матонату ҳушёрӣ, ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва садоқату ватандӯстии кормандони милитсия, дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низоми давлати соҳиби истиқлоламон мебошад. бинобар ин бо камоли ифтихор ҳамаи кормандон, хизматчиёни ҳарбии қушунҳои дохилӣ ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилиро ба муносибати рӯзи милитсияи тоҷик самимона табрик мегӯям. вақте ки ба таърихи фаъолияти мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистон соҳиби ихтиёр назар мекунем, мебинем ки он пур аз саҳифаҳои корнамоиву фидокорӣ ва ҷасорату ҷонисориҳои фарзандони содиқ ба миллату ватан мебошад. зеро онҳо дар тӯли 30 соли соҳиби истиқлолӣ ба хотири ҳимояи дастовардҳои даврони истиқлол, ҳифзи шараф ва зиндагии оромии сокинони мамлакат ва обрӯи халқу давлати худ дар сафи пеши мубориза қарор доштанд. натиҷаи хизмати содиқонаи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аст ки имрӯз шаҳрвандон дар симои кормандони милитсия, ҳимоятгарони таъмини амнияти давлату миллати худ, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ, ҳуқуқу озодӣ, моликият ва суботу оромии ҷомеаро мебинанд ва бо онҳо ҳамкорӣ мекунанд. ҳангоми иҷрои вазифа ба хотири таъмин намудани зиндагии орому осудаи сокинон ва ҳимояи қонунияту тартиботи ҷамъиятӣ дар 30 соли сипаришуда садҳо нафар кормандони милитсия ҷони худро қурбон карданд ки ҳукумати мамлакат ва мардуми кишвар корнамоӣ ва хотираи неки онҳоро ҳамеша пос медоранд. давлат ва ҳукумати Тоҷикистон минбаъд низ доир ба таъминоти моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ, фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди вазифаҳои хизматӣ ва боз ҳам беҳтар гардонидани ҳифзи иҷтимоии кормандон ва хизматчиёни ҳарбии мақомоти милитсия ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. бовар дорам ки ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилӣ дар оянда низ ба савганди худ содиқ мемонанд ва вазифаҳои хизмати хеш, яъне мубориза бо ҷинояткорӣ, таъмини намудани волояти қонун, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандонро бо садоқату матонат ва бо масъулияти дучанд иҷро мекунанд. бори дигар ҳамаи кормандони милитсияи тоҷик, муҳофизони тартибу низом, ҳомиёни ҳуқуқ ва посдорони суботу оромиро ба ифтихори ҷашни касбияшон табрику таҳният гуфта, ба ҳар яки онҳо саломатӣ ва дар иҷрои рисолати пуршарафашон муваффақияту комёбӣ орзу менамоям. ҷашни касбӣ муборак бошад, ҳомиёни қонунияту тартибот. ҳамасола 10 ноябр дар Тоҷикистон рӯзи милитсияи тоҷик таҷлил карда мешавад. милитсияи тоҷик аз нахустин рӯзҳои таъсисёбиаш роҳҳои душвору мураккабро тай намуда аз тамоми санҷишҳои таърихӣ аз уҳдаи иҷрои вазифаҳое ки дар ҳар давру замон дар наздаш гузошта шуда буд сарбаландона баромада, тамоми қувва, нерӯи зеҳнӣ ва касбии хешро барои таъмини вазъи сиёсиву ҷамъиятӣ ва оромиву осудагии шаҳрвандон ба харҷ дода дар таҳкими амнияти ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон саҳми арзанда гузоштааст. ин нукта дар ҷамъомади тантанавии кормандони соҳа дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар таъкид карда шуд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо.
در کاخ فرهنگ و مرکز اطلاعاتی شهری باختر به مناسبت روز میلیسیای تاجیک جمعآمد ایدانه دایر گردید که در آن راهبریت ولایت ختلان سابقه‌داران مهنت، کارمندان حفظ حقوق از 25 شهر و نواحی ولایت اشتراک نمودند. نخست رئیس ولایت ختلان قربان حکیمزاده به سخن برآمده ابراز داشتند که در همه دور و زمان پیشرفت حیات دولت و جامعه از ثبات و امنیت و تامین آرامی و ترتیبات جمعیتی وابستگی مستقیم دارد که اجرای این وظیفه مهم به ذمه کارمندان مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی علل خصوص مقامات کارهای داخلی واگذار گردیده است. تاکید گردید که کارمندان مقامات کارهای داخلی در دشوارترین شرایط برای یگانگی کشور عزیز خود قهرمانی و مردانگی نشان داده توانستند که صلح و آرامی را در کشور پایدار سازند. در این اثنا ما باید هرگز مهنت و زحمت‌های سابقه‌داران میلیسیا را فراموش نسازیم که بهترین لحظه‌های عمر خود را صرف حفظ آسایشگی مردم نمودند. امروز برای نشان دادن واسطه‌های نقلیات و از نظر دادن واسطه‌های نقلیات در صحن کاخ فرهنگ تمام واسطه‌های نقلیات ریاست وزارت کارهای داخلی جمع آورده شدند. خوشبختانه در دور استقلالیت جمهوری تاجیکستان ریاست وزارت کارهای داخلی برای تامین امنیت شهروندان و بخطری در راه از واسطه‌های نقلیات پورا تامین میباشد. سردار ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان گنرال لیتنانت میلیسیا اسکندر صالح‌زاده اظهار داشت که در زمان صاحب استقلالی کشور امکان فراهم گشت تا ملکه و دانش و کسبیت کارمندان مقامات میلیسیای تاجیک به تدریج رشد یافته آنها به دستاوردهای نظررس نائل گردند. باعث افتخار است که امروز کارمندان مقامات کارهای داخلی عید کسبی خویش را جشن میگیرند. کارمندان میلیسیا شبانه روزی برای صلح و امنیت پایداری کشور کار و فعالیت میکنند و در برابر استقلالیت دولتی این ساحه پرنفوذ نیست امروز رشد کرده ایستاده است. در جمع‌آمد تنتنوی ابراز کرده شد که نقش این نیروی توانای مملکت در نگاه داشتن ترتیبات جمعیتی، تحکیم قانونیت، محافظت حقوق و منفعت‌های شهروندان، پیشگیری و کشادن همه گونه جنایت‌ها خیلی بارز عنوان می‌گردد. به خاطر تنجی و آرامی و پیشرفت جامعه این نهاد قدرتی کشور یعنی فعالیت خود را ادامه داده ایستاده است و در صف این رودمردان وطن امروز جوانان صادق و وطن دوست که بهر یعنی پیشرفت استقلال و ثبات سیاسی کشور که فعالیت میکنند این البته برای ما جوانان باعث افتخار و سربلندی است. من همچون یک عمومی وطن کارمند مقامات کارهای داخلی آرزو دارم که تمام میلیسیای تاجیک و اهالی در علاقه زیج بوده در رشد و نمو و زیبایی کشور سهم یازنده گذارند. برای مهنت صافدلانه و پرشرف در تامین ترتیبات جمعیتی، مبارزه بر ضد جنایتکاری و به مناسبت روز میلیسیا یک زمره کارمندان ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان و شهر و ناحیه‌های آن با افتخارنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان سرفراز گردانیده شدند. همچنین یک گروه کارمندان از جانب وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان برای خدمت صادقانه و صافدلانه ظاهر نمودن ملکه بلند کسبی در تامین ترتیبات جمعیتی و ولایت قانون، حفظ منفعت‌های شهروندان و انتظام نمونوی با افتخارنامه و سپاسنامه قدردانی شدند. جمع‌آمد تنتنوی با برنامه فرهنگی که در آن سرود و ترانه‌های دلانگیز هنرمندان ولایت و جمهوری پیشنهاد اشتراکداران گردید خاتمه یافت. мавзӯи дигар боду ҳавои имсола ба пухта расидани ҳосили ангур ва дигар навъу намудҳои мева мусоидат намуд. Аз ҷумла дар хоҷагиҳои шаҳри Ҳисор имсол тогзорҳо ҳосили хуб ба бор оварданд. вобаста ба он ки бо сабаби идома ёфтани пандемияи ҷаҳонии коронавирус рафтуомад миёни кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла мамлакатҳои осиёи марказӣ ҳанӯз ҳам маҳдуд аст, хоҷагидорони шаҳри Ҳисор тасмим гирифтанд ки ангурро хушк карда баъдан ба бозор бароранд. масалан ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи баракат имсол ба хотири пешгирӣ аз талафоти ангур корхонаи мавизхушкунӣ таъсис дод ва айни ҳол бештар аз 100 нафар сокини маҳаллӣ ба коркарди ангур машғуланд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи мирзоризои шаҳри Ҳисор ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи баракат аз калонтарин хоҷагии минтақа маҳсуб меёбад. бо зиёд гаштани масоҳати бохор дар минтақа ва бо сабабҳои баста шудани санъатҳо аз бемории коронавирус камгаштани содироти ангур ба кишварҳои хориҷ масъулини ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи баракати шаҳри Ҳисор тасмим гирифтанд
корхонаи коркарди ангурро бо истеҳсоли 3 намуд мавиз, мавизи ҳусайнӣ, кишмиши сиёҳ ва ҷавз аз 7-8 намуди ангури кӯҳӣ ба фаъолият шурӯъ намоянд. бояд гуфт ки дар ин ҷо тарзи тайёр кардани мавиз бо усули соягӣ ва обӣ ба роҳ монда шудааст. масъулини ҷамъияти саҳомии пӯшидаи карпарасти баракати шаҳри ҳисор иттилоъ медиҳад ки то имрӯз дар корхона 20 тонна 3 намуди мавизи қоқ истеҳсол гардида ва боз коркарди он идома дорад. дар ин ҷо наздик ба 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори мавсимӣ машғул буда дар шароити хуби корӣ қарор доранд. мо дар ин ҷо аввало ангурро мечинем, миёрем, баъд дар ин ҷо аз ғуҷмаш ҷудо мекунем, долак мекунем, баъд дар як пара хушрӯ бо диққат мешӯем мура тоза карда, баъд дар дuri дег дар оби ҷӯшомадагӣ дар давоми 15 дақиқа ҳисоб мекунем, 15 дақиқа бо мегирем, дар як ҷо тунук мекунем ва дар давоми як ҳафта дар 2 ҳафта ва камтар хичава мекунад, ғиҷун мешавад, тариқча ғиҷлак мешавад, бо ура рӯгардон мекунем. боз баъди вай дар як моҳ қоқ мешавад, бо қоқ шудагиҳоша ҷамъ мекунем, бо аз сари нав тунук мекунем. ба гуфтаи роҳбари хоҷагӣ имсол барои деҳқонони ин ҷо соли бобарор омад. ҳосили боғи ангур ки имсол ба заҳматкашони ин хоҷагӣ муҷдаи даромади хубро медиҳад, аз самараи меҳнати шабонарӯзии азёни хоҷагиаш медонад. дар хоҷагӣ мо 446 гектар боғи ангур дорем. аз ҳамин 8 намуд ангур аст. дар ҳамин хоҷагӣ мо ба ҳамин зиммаи худ гирифтем ки ҳамин мавиз тайёр кардана. ҳамин соли якум соле ки мо мавиз тайёр кардем, якум сол аст. ҳамин мавизҳои мо ҳоли содирот нашудааст. содирот акун насиб бошад мекунем. қобили зикр аст ки дар тобеи ҷамоати деҳоти ба номи мирзоризои шаҳри ҳисор 200 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият доранд ки нисфи зиёди он ба боғпарварӣ машғул буда имрӯз меваҳои шаҳрборро ба мисоли себ, гелос, ангур, шафтолу, ангур, малина ва ғайраҳо истеҳсол намуда кӯшиш менамоянд ки коркарди онро дар минтақа ба роҳ монанд. масъулини ҷамъияти саҳомии пӯшидаи карпарасти баракати шаҳри ҳисор оянда ният дорад ки чунин корхонаҳои коркарди меваро бештар намуда маҳсулотҳои ватаниро зиёд ва сафи коргаронро дар минтақа афзун намояд. иқлими ноҳияи дӯстии вилояти хатлон барои парвариши ҳама намуди зироатҳои хоҷагии қишлоқ мусоид аст, вале кишоварзони ин ноҳия бештар ба парвариши сабзӣ майл доранд, зеро ин маҳсулот дар ин минтақа ҳосили фаровон медиҳад. айни ҳол ҷамъоварии ҳосили ин зироат дар ноҳия идома дорад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. деҳқонони ноҳияи дӯстӣ дар баробари истеҳсоли полезӣ, лимӯ ва пиёз инчунин сол то сол дар заминҳои хеш кишти сабзӣ ва карамро низ зиёд намуда истодаанд. имрӯзҳо дар хоҷагии деҳқонӣ ҳар кишоварзи ин ноҳия нашъунамои ин намуди маҳсулотро дидан мумкин аст, чун дигар кишоварзон сокини ҷамоати деҳоти нури вахши ноҳия Сунатулло Хидиров низ ҳамасола баъд аз ҷамъоварии ҳосили якум дар як қисми замини хоҷагиаш сабзӣ ва дар қисмати дигар карам кишт намуда аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст меорад. касе ки меҳнат мекунад дар шароити меҳнат ҳосил нағд мегирад. касе ки вай меҳнат мекунад аз ин фириб ки замина фириб мекунад, нағд када накор, дору доз накор, вақтш кати баъди картошка назоим ҳосил сабзӣ коридем, ин он дошта истадем. ба гуфти амаки Сунатулло фаровонии ҳосили заминҳои зархези онҳо на танҳо аз меҳнат ва иқлими мусоиди минтақа вобастагӣ дорад, балки интихоби тухмии хушсифат низ дар ин росто саҳми калон мегузорад. тухмии ватани ҳосилаш нағзай мазра ба мазра назар ба дига давлатҳо ҳамин мекорем, ҳосил нағд мегирем. имрӯзҳо амаки Сунатулло пешқадамиро аз даст надода маҳсулоти баранҷпаравардаи хешро аз аввалинҳо шуда ба бозору истеъмолӣ мебарорад. ба гуфти ин деҳқони асил маҳсулоти онҳо на танҳо дар бозори марказии ноҳия, балки дар бозорҳои дигар шаҳру ноҳияҳо низ ба фурӯш бароварда мешавад. ҳайна соҳибкорӣ меоянд, нархнорам яксӣ мебаранд сарзамин, бозорҳои Бохтар, Вахш, Душанбе ҳамаро яно мебаранд, бозорҳо пур мешавад. обуҳои мусоида даро чинда метиҳем созда. барои таъмини бозори истеъмолӣ ва фаровонии дастархони мардуми кишвар, чун амаки Сунатулло садҳо деҳқони асили ин ноҳия ҳар ваҷаб замини корамро самараноку оқилона истифода намуда ҳамасола аз он тавсеъу ҳосил ба даст меоранд.
дар шароити тоҷикистон чорводорӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ба ҳисоб меравад. зимнан ҷиҳати ба даст овардани фоидаи бештар кишоварзон хушдодкунии чорворо рӯи даст мегиранд. Ин таҷриба дар кооперативи тиҷоратии Умед-1 ноҳияи Ховалинг ба таври васеъ истифода бурда мешавад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. давлат бозоров яке аз кишоварзони варзидаи ноҳияи Ховалинг мебошад ва дар кооперативи истеҳсолияш зотҳои беҳтарини чорвои калони шохдори ба шароити иқлими минтақа мутобиқро парвариш менамояд. ин хоҷагидор ҳамасола дигар хоҷагиҳоро бо чорвои хушзод таъмин мекунад. аслан дар водии Ховалинг аз замони иттиҳодияи агросаноатии Ховалинг ки 5 намуди зотҳоро санҷида баромада буданд, яке аз зотҳое ки ҷои аввалинро ишғол карда буд дар вақти санҷиш, ин зоти Абердина ангус мебошад, ки ватани ӯ Шотландияи шимолӣ аст ва дар мавзеи иқлими Ховалинг худро бисёр хуб нишон дод. ҳам аз ҷиҳати маҳсулотнокӣ ва ҳам аз ҷиҳати тобовар будан ба касалиҳо ва ҳам аз ҷиҳати дар давраи замистон ба хунукӣ тобовар будан. ҷои дуюмро зоти сарсафеди қазоқӣ ё ин ки Герефорд мегӯянд дар хоҷагии мо бошад. саршумори мо ҳам иборат аз зотҳои Абердина ангуст ва барои шир истеҳсол кардан зоти говҳои сиёҳала аст. иқлими ноҳияи Ховалинг сарду зимистонаш тӯлонӣ аст. аз ин рӯ чорвопарварон ҳамасола аз нақша зиёд хӯроки чорво захира менамоянд. ҳоло нархи хӯроки консентратӣ аз ҷумла кунҷораю сабус боло рафтааст ва хоҷагидорон барои чорвояшон бештар сенаж мехобонанду алафҳои табиӣ захира мекунанд. чорводорони хоҷагии мо дастуру супоришҳои ҷаноби олиро сармашқи кори худ карда барои бо сифат тайёр намудани хӯроки чорво ва бо дараҷаи баланд гузарондани замистонгузаронӣ шабу рӯз кор карда имрӯз 260 тонна сенаж ва 65 тонна бедаи юнучқа тайёр карданд, ки ба ҳар сар ҳайвони шохдори калон 14 воҳиди хӯрокӣ мерасад, ё ки ба ҳар сар ҳайвон дар як моҳ 2-4 воҳиди хӯрокӣ мерасад, ки ин басанда аст. аксари роҳбарони хоҷагиҳои чорвопарвар аз давлат бозоров дар парвариш ва нигаҳубини чорвои калони шохдор маслиҳат мепурсанд ва барои хушзодкунӣ аз ин хоҷагӣ чорво харидорӣ менамоянд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид. шурӯъ аз анҷоми фасли гармо ва тағйир ёфтани ҳарорати боду ҳаво дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла дар вилояти Хатлон миёни сокинон хуруҷи бемориҳои сироятии мавсимӣ ба монанди зуком, шамолхӯрӣ ва дигар бемориҳои сироятӣ авҷ гирифта боиси ташвиши табибону сокинон гардидааст. ҳарчанд ки бемориҳои мавсимӣ оқибатҳои вазнин надоранд, вале тавре табибон мегӯянд эҳтиёт ними ҳаёт. оид ба омилҳои пайдоиш ва роҳҳои пешгирии ин бемориҳо гузориши навбатии ҳамкорони мо Шаҳлои Аҳмадхон ва Абдурозиқ Маҳмадшоевро аз вилояти Хатлон тамошо кунед. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки таи як моҳи охир сокинони шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон бинобар гирифтории кӯдакон ба бемориҳои зуком, шамолхӯрӣ ва дигар бемориҳои монанд бо нишонаҳои зуком ба беморхонаҳои минтақавию ноҳияҳо муроҷиат мекунанд. ба гуфтаи табибони сироятшиносии беморхонаи клиникии шаҳри Бохтар, бемориҳое ки миёни кӯдакон мушоҳида мешавад, мавсимӣ буда ягон оризаҳои ҷиддӣ надоранд. бемориҳои мавсимӣ, бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ ба монанди фарингит, ларинготрахеит, илтиҳоби шадиди найчҳои роҳҳои нафаскашӣ мушоҳида карда мешавад. дар ин фасли тирамоҳ назар ба дигар солҳои гузашта бемориҳои нисбатан бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ камтар мушоҳида карда мешавад. дар ин бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ аломатҳои асосии ин бемориҳо баландшавии ҳарорати бадан, беҳолӣ, бемадорӣ, ақса задан, сулфаи хушк, душворӣ ба нафас кашидан, рафтани оби бинӣ, рафтани оби чашмон
дида мешавад. ба иттилои васоити ахбори оммаи ҷаҳонӣ дар ин шабу рӯзҳо дар якчанд кишварҳои олам хуруҷи бемории дигари сироятии COVID-19-ро низ миёни шаҳрвандон ба қайд гирифтанд. мо байни 8-10 моҳи охирон ягон беморе ки ба ваи аломатҳои нишонаҳои бемори коронавирус COVID-19 дар шаҳри Бохтар мушоҳида карда нашудааст. бемороне ки бо нишонаҳои илтиҳоби шадиди шушҳо дигар ва ёи оризаҳои бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ то ҳоло дар мо мушоҳида карда нашудааст. чанд нафара ба таҳлилам гузаронидем, супоридани ПЦР тести иммуноглобулинҳо COVID-19 дар шаҳри Бохтар мушоҳида карда нашудааст то ҳоло. барои он ки асосан дар шаҳри Бохтар гузаронидани эмгузаронӣ зидди ковид фаъол иштирок намуда беморонро шаҳрвандони шаҳри Бохтарро дар вақти худ гузаронида истодаем. масъулини маркази давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Бохтар вазъи бемориҳои сироятиро мӯътадил арзёбӣ намуда изҳор медоранд ки баҳри пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар ҳудуди шаҳри Бохтар аллакай чораҳои ҷиддӣ андешидаанд. дар асоси моддаи 220 кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30.05.2017 сол баҳри пешгирии бемории сироятӣ аз ҷумла бемории сироятии COVID-19 ва дигар бемории сироятӣ алалхусус бемориҳои сироятии мавсимӣ зуком ва зукомонан дар муассисаҳои тандурустӣ инчунин муассисаҳои таълимии томактабӣ ва мактабӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ пешниҳоди санитарӣ ва амрномаҳои санитарӣ пешниҳод гардиданд. вазъи бемориҳои сироятӣ авҷу хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар шаҳри Бохтар мӯътадил буда хушбахтона бемориҳои сироятӣ махсусан хавфнок дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ ба қайд гирифта нашудааст. ҳар яке моро мебояд ки ҷиҳати пешгирӣ аз пайдоиш ва хуруҷи бемориҳои сироятӣ беаҳамиятӣ зоҳир нанамоем. падару модаронро зарур аст ки дастурати таби баланд, сулфаи давомдор ва дигар нишонаҳои бемориҳои зуком монанд аз тавсияи табибон истифода баранд. зеро дар ҳолати таби баланд тифлони дорои иммунитети заиф дошта илтиҳоби шуш ва ғайраҳо оризаҳои гуногуни хавфнокро дар пай хоҳад дошт. бо мақсади бемушкилӣ паси сар намудани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 идораю ташкилот, муассиса ва хоҷагиҳо омодагӣ мегиранд. дар ҳамин замина аз тарафи мақомоти дахлдор сито ташкил гардида ин масъала мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор дорад. аз рафти тайёрии як қатор муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар шаҳри Турсунзода имрӯз 139 муассисаи таълимӣ фаъолият доранд ки аз он 71 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 31 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 23 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ҳамчунин як хонаи кӯдакон ва 11 кӯдакистонҳои назди шӯъбаи маориф ва корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ба тарбияи насли наврас шуғл доранд. ҳолати оинабандии тирезаҳо ва назби печҳои аловӣ дар ҳамаи синфхонаҳо дар ҳолати хуб қарор дорад. лицеи президентӣ ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ барои хонандагони лаёқатманди шаҳри Турсунзода барои гузарондани зимистон пурра омодагӣ аст. дар лицеи президентӣ 24 синфхона мавҷуд аст ки пурра гармкунакҳои барқӣ васл карда шудааст ва ман боварии комил дорам зимистонро бо сари баланд паси сар менамоем. коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода барои зимистонгузаронӣ пурра омода аст. ҳама заҳираҳо дастрас аст ва ҳама кондитсионерҳое ва радиаторҳое ки мо харидорӣ намудем ҳамаш коршоя мебошад. зимистони имсоларо бе ягон камбудӣ паси сар мекунем. зимни боздид аз муассисаҳои таълимӣ маълум гашт ки хонандагон дар шароити хубу мусоид ба таълим фаро гирифта шуданд. ин далели он аст ки иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021 ва 2022 мавриди иҷро қарор гирифтааст. ин сол тибқи нақшаи шӯъбаи маориф бояд дар муассиса 6 тонн ангиш дар бораи зимистонгузаронӣ захира карда шуд. аллакай мо захира кардаем ҳезум бошад. ин 4 куб аллакай 4 куб пурра захира шудагӣ аст. шишабанди муассиса бошад қариб 100% иҷро шудагӣ аст. мо омӯзгорон кӯшиш менамоем ки зимистони соли 2021-2022ро бо сарбаландӣ пас сар намоем.
ҳамаи симхонаҳо ва утоқҳои корӣ бо гармкунакҳои барқӣ яъне радиаторӣ таъмин мебошанд. тирезаҳои муассиса шишабандӣ карда шудааст. боми муассиса низ барои давраи зимистонгузаронӣ пурра таъмир карда шудааст. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки давраи зимистонро бе ягон камбудӣ паси сар менамоем. масъулини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода баён медоранд ки дар баробари мақомоти иҷроияи маҳаллӣ дар мавриди таъмиру фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсил дастгирии падару модарон ва соҳибкорони маҳаллӣ ба таври доимӣ эҳсос мегардад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти навӣ. масъалаи зимистонгузаронии шабу рӯзҳо аз проблемаҳои дорои хусусияти иҷтимоӣ дар ҳамаи корхонаву ташкилот ба ҳисоб меравад. ҳамасола ба хотири омодагии ҳамаҷонибаи сохтору мақомоти дахлдор қарори марбутаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз нимаи аввали сол қабул ва мавриди татбиқ қарор дода мешавад. дар заминаи иҷрои ҳамин санад ва мутобиқи дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Исфара низ як қатор корҳо сомон дода шуданд. бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи серивақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони дар муассисаҳои таълимии шаҳри Исфара корҳои муайяну мушаххас ба субуд расонида шуданд. бояд тазаккур дод ки алон дар ин ҷо 84 муассисаи таълимӣ, 27 кӯдакистон ва 5 муассисаи иловагӣ фаъолият мебаранд. дар раёсати маорифи шаҳр ба мо иттилоъ доданд ки 16 муассиса бо бухонаи бо ангишт коркунанда таъмин мебошанд. то имрӯз дар муассисаҳои маориф ба миқдори 1677 тонна ангишт ва 267 метри мукааб ҳезум захира карда шудааст ки ин нишон дод иҷроиши пурраи нақшаҳои муқаррар гардидаро бозгоӣ мекунад. муассисаи рақами 19 шаҳри Исфара барои гузарондани тирамоҳу зимистони соли таҳсилии 2021-22 ҳаматарафа омода аст. муассиса ба системи ягонаи гармидиҳӣ гузаронда шудааст. захираи ангишт ба миқдори 20 тонна захира карда шудааст. ҳезум 5 куб аст. тамоми тирезаҳои муассиса шишабандӣ ва салафан тайёр ва харидорӣ карда шудааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Нефтобод барои зимистонгузаронии соли таҳсили 2021 соли 2022 омода мебошад. захираи ҳезум 4 куб буда ангишт 17 тоннро дорад. муассисаи мо ба системаи гармидиҳии мутамарказ гузаронида шудааст. муассиса бо тирезаҳои пластикӣ иваз карда шуданд. ба зимистонгузаронӣ пурра омода аст. барои таъмини фаъолияти мунтазами синфхонаҳои компютерӣ дар мавсими зимистон дар муассисаҳои таълимӣ 45 адад генераторҳои барқӣ мавҷуд буда барои дар фурсатҳои зарурӣ корбаст намудани онҳо 900 литр сӯзишворӣ захира гардидааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 37, 36, 19, 69, 40 ва кӯдакистонҳои рақамҳои 12, 21 ки гурӯҳи эҷодии мо дидан карданд бо пуррагӣ барои гузарондани фаслҳои тирамоҳу зимистон омода мебошанд. дар 25 муассисаи таълимӣ, 27 кӯдакистон ва 5 муассисаи иловагӣ аз нав дегҳои буғӣ барқарор карда шуданд ва 813 метри мураббаъ тирезаҳо оинабандӣ карда шуданд. ҳои таълимӣ то мактабӣ ва берун аз мактабӣ аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ барои захиракунии маводҳои хӯрокову сабзавот ҷудо карда шудааст. аз 8 то 12 ноябри соли равон дар шаҳри Душанбе даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад. дар рӯзи дуюми ин озмун довталабони номинатсияи навозандагӣ ҳунару маҳорати худро пешкаши ҳакамон гардониданд. ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ иттилои бештар доранд. сулаймон қизӣ руқия яктан аз иштирокчиёни даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман мебошад. ӯ аз ноҳияи дурдасти Мурғоб ба даври ҷанббастии озмун роҳ ёфтааст. ӯ яке аз асбобҳои маъмули мусиқӣ менавозад.
дар ду марҳилаи аввал ноҳиявӣ ва вилояти сулаймон қизируқия ҷои дуюмро сазовор гардида буд. акнун бо омодагии ҷиддӣ дар даври ҷумҳуриявӣ баромад кард ва ба ҳакамон маҳорати баланди навозандагиашро нишон дод. ман сулаймон қизируқия аз ноҳияи мурғоб мебошам. соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок мекунам. дар даври аввали озмун дар ноҳия сазовори ҷои дуюм шудам. дар даври вилоятӣ низ мақоми дуюмро ишғол кардам. бисёр хушбахтам ки имрӯз дар шаҳри душанбе дар даври ниҳоӣ иштирок дорам. умедворам ки дар ин давр низ ҷои ифтихориро сазовор мегардам. навозандагига қатишқамон. озмуни мазкур соли сеюм аст ки бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир мегардад. соли равон дар даври аввал 2991 нафар ва даври дуввум 1317 нафар иштирок намуданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сола сол шумораи иштирокчиёни ин озмун меафзояд. агар соли гузашта дар даври ниҳоии озмун 187 нафар иштирок намуда буданд, пас дар соли равон ин шумора ба 313 нафар баробар шудааст. ҳамзамон довталабон низ бо омодагии ҷиддӣ ба ин озмун меоянд. дар жанри навозандаи эстрадӣ иштирок мекунам. ба озмун бо тайёрӣ омадем. умедвор ҳастем ки ба аҳли нишаст маъқул мешавад. бояд гуфт ки дар озмуни имсола аз рӯи радабандии синусолӣ барои иштирокчиёни гурӯҳи касбӣ ба таври зайл аз 12 то 17 сола ва аз 18 то 40 сола тақсим гардидааст. аз ин рӯ ҳайати ҳакамон низ ба ду гурӯҳ ҷудо гардида ба ҳунару маҳорати иштирокчиён баҳо медиҳанд. ҳамчунин дар озмунҳои ду соли аввал танҳо як шоҳҷоиза муқаррар гардида буд. имсол бошад аз рӯи се номинатсия сарояндагӣ, навозандагӣ ва оҳангсозӣ се шоҳҷоиза ба миқдори 50 000 сомонӣ муайян гардидааст ки ба беҳтарин иштирокчиён дода мешаванд. ёдовар мешавем ки маросими ҷоизаспории озмун 16 ноябр дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ доир мегардад. сол то сол довталабон ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонӯи китоб аст дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат меафзояд. тавре аъзои ҳакамони ин озмуни ҷумҳуриявӣ мегӯянд омодагии довталабон ҳам тадриҷан беҳтару хубтар мешавад ва муайян кардани беҳтаринҳо аз миёни довталабон ҳарчи мушкилтар мегардад. хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ҷамоати деҳоти гулистони ноҳияи восеъ соҷидаи абдурозиқ аз миёни бештар аз 1000 нафар тавонист ба даври ҷумҳуриявии озмунро хат бигирад. акнун ӯ бо ҳидояти падару модар ва устодонаш дар даври ниҳоии озмун дар номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони классик ширкат хоҳад кард. аз омодагии ин кӯдаки боистеъдод ба озмуни ҷумҳуриявӣ ҳамкори мо хоҷа назриев гузориш медиҳад. соҷидаи абдурозиқ ғолиби даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳидонӯи китоб аст. аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд намудани мероси адибони адабиёти классик ба даври ҷумҳуриявии озмун тайёрӣ мебинад. аз даври вилоятии озмун ӯ таъссуротҳои нек бардошта мегӯяд ки иштирок дар ин чорабинӣ меҳри ӯро ба тоҷикистон боз ҳам зиёд гардонида таваҷҷӯҳ ва завқи ӯро ба мутолиаи осори адибони гузаштаи тоҷик дучанг гардонидааст. ман аз рӯи номинатсияи хондан ва аз зиёд кардани осори адибони классик иштирок намуда 125 ғазал, 140 рубоӣ ва дубайтӣ, 200 байт достон, 100 байт қасида, 10,000 мисра ба таври назм ва як қатор панду андазҳо аз бар намудаам. воқеан дуруст аст. китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, махзани мутамаддин, хоса оинаи ҳаёт ва калиди дари ганҷи сухан аст. ганҷ магир, китоб бигир мегӯянд, зеро ки ганҷ масраф гашта ба итмом расад, китоб як умр чун ёри вафодор ва беозор боқӣ хоҳад монд. беҳтарин ёри вафодор китоб аст. китоб ёри безаҳмату озор китоб аст. китоб дар китобхонаи мактаб китобе намондааст ки соҷида онро нахонда бошад. ин китобҳоро маъмурияти мактаб бо хоҳиши соҷида аз маркази ноҳия дастрас намуданд. завқи баланди китобхонӣ ӯро ба инобат гирифта дар пайдо намудани китобҳо ҳамеша ба ӯ кӯмак мерасонанд. хушбахтона имсол
از مؤسسه ما خوانندگان ما در این آزمون شرکت ورزیدند 3 نفر که آنها به دور ولایتی راحت گرفتند و خوشبختانه امروز امسال یک خواننده ما راحت به جمهوریوی راحت گرفت که ما یک با باوری تا مگر گوییم امید داریم که با سربلندی از جمهوری از این آزمون برمیگردد. ساجیده در صنف نهم تحصیل دارد. در این 39 سال علاقه 3 سال پای هم در آزمون جمهوریوی فروغ یوسفی دانای کتاب است فعالانه اشتراک می‌ورزد. مکافات‌های او از اشتراک در این آزمون‌ها این سپاسنامه از وزیر معارف و علم تاجیکستان، سپاسنامه از رئیس اتفاق نویسندگان تاجیکستان و سپاسنامه از رئیس ولایت ختلان میباشند. من افتخار از آن میکنم که فرزند ما اینقدر افتخارنامه‌ای که از جمهوریوی، از ولایت، از ناحیه، از مؤسسه دسترس کرده است، این به هر یک کس لایق نمیگردد. خوشبختانه از این هم خرسندی دیگر برای من نیست. اعضایان عائله، والدان، ساجیده و خواهرانش امروز دقتشان به دور جمهوریوی آزمون فروغ یوسفی دانای کتاب است نگرانیده شده است. ساجیده به این آزمون آمادگی جدی می‌بیند. کتاب‌های خوانده‌اش را بار دیگر ورق گردانیده مطالعه می‌نماید. گزارش خواجه نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. فعالیت با نظام مکتب بچگانه صنعت ناحیه رشت امکان فراهم آورده است که سال تا سال تعداد هنرآموزان در منطقه زیاد گردد. از جمله عین حال در این درگاه هنر نزدیک به 200 نفر نازکی‌های رشته‌های گوناگون صنعت را می‌آموزند. طوری همکاران ما اطلاع می‌دهند اشتراک دستپروران این مکتب صنعت در دورهای مقدماتی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من خوب بود. مؤسسه دولتی مکتب بچگانه صنعت ناحیه رشت در تربیت صنعت و فرهنگ نوسان جوانان ناحیه سهم نظرست دارد. در مؤسسه 193 نفر خوانندگان در 9 بخش گوناگون از روی 9 نمود هنر و اختصاص‌ها کسب می‌آموزند. با شاگردان 13 نفر مربیان برابر آموزش هنرهای رسامی، دوریدگری و اختراعکاری، ادبیات موسیقی، اینچنین آموزش اسباب‌های نفسی و ضربی و تاری و اسردی از قبیل رباب، دوتار، نی، دمره، دایره و دیگر نوازش اسباب‌های ملی را می‌آموزانند. آموزش کسب هنرها همزمان طریق انفرادی بیرون از تعلیم نیز براه مانده شده است. مؤسسه دولتی مکتب بچگانه صنعت ناحیه رشت به نام استاد ورزیده ظفر ناظیمов فعالیتش را از سال 2006 این جانب آغاز نموده است. مدت 15 سالی فعالیت خویش بنای مؤسسه را زیاده از 86 نفر دستپروران ما با موفقیت ختم نمودند و صاحب شهادتنامه‌های گوناگون سطح تخصصی گردیدند. در مؤسسه تا به امروز از روی 9 نمود نامگوی اختصاص‌ها آنها کسب می‌آموزند. تا به امروز ما توانستیم که زیاده از 38 نفر دستپروران ما در 3 سال اخیر توانستند که در همه آزمون‌های سطح ناحیه‌ای یا جمهوریوی فعالانه شرکت ورزیدند و صاحب مکافات و افتخارنامه‌ها گردیدند و با کمک و تشبث به واسطه پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان ما توانستیم که دستپروران بهترینمون را به کالج و کنسرواتوری نامدار پایتخت شامل گردانیم و امروز آنها توسط آینه نیلگون من هنر والای مردم روشنضمیر این وادی را معرفی میکنند که این باعث افتخار همه ما و شما است. دستاوردهای مؤسسه مکتب صنعت ناحیه رشت در آزمون چاره‌بینی‌های جمهوریوی سالهای اخیر به نظر می‌رسد. 4 نفر ختم کنندگان مکتبی مذکور طریق کوت پرزیدنتی و طریق راحت به کنسرواتوری ملی تاجیکستان و دانشگاه صنعت جمهوری داخل شدند. در مکتب بچگانه چی تحصیل میکنم؟ من آموختن دایره، دیتار، گیتار را از خود کردم. در نقشه دارم که من معلم موسیقی شوم. امروز سطح خدمترسانی مؤسسه رشد یافته. فیلال‌های آن در شهرک نوآباد و شهرک غرم و دیگر جامعه‌های شهرک و دهات فعالیت دارند. فعالیت مؤسسه دولتی صنعت ناحیه رشت برای کودکان بالیاقت
و با استعداد پیش بینی شده است و یگانه مؤسسه تعلیمی میان صنعت موسیقی در نواحی وادی به حساب رفته در آینده نیز در انکشاف فرهنگ و صنعت ملی بین نسل نورس و جوان مساعدت می‌نماید. خبرها از خارج کشور. در سیرالیون سبب‌های ترک